фарзанд барои ҳар як шахс атои худованде аст. тавлид ёфтани фарзанд оиларо мустаҳкам мегардонад. санаи 27 июли соли 2021 дар рӯзи ҷашни ваҳдати миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи хиждарваи ҷамоати деҳоти Шинг дар олии Тӯраев Хайрулло ва Сеёҳат Эгам ва сегоник ба дунё омад. бо мақсади шиносоӣ бо вазъи саломатии сегоникҳо ба таводхонаи марказии шаҳр омадем. саломати гӯдакон озу вазнин ин сета сеяша пеш аз муддат таваллуд шудагӣ интишор монтагӣ якумаш саркати дута дигаре бо пойпети таваллуд шудагӣ аҳволашон бад нашуда зери назорат ама дори чизи нигоҳбини ва ё аз шароитома нағз нигоҳ кардан ба ҳаракат росил ки ашёр нақш шаваду эсаламон вониш баравад. ҳангоми суҳбат модари хушбахт изҳор дошт ки то сегоникҳо соҳиби 4 нафар фарзанд буданд ва шукри худо ки ҳоло дар оила 7 нафар шуданд. баъдан Сеёҳат Эгамова гуфт ки сарфи назар аз хуб намудани вазъи молиявии оила ӯ худро хушбахт меҳисобад. назар ба иттилое ки аз масъулони таводхонаи шаҳрӣ гирифтем 3 нафар кӯдакон бо вазнҳои 1 килову 300, 1 килову 700 ва 1 килову 800 ба дунё омада 2 нафар духтар ва 1 нафар писар мебошанд. мо умед мекунем ки роҳбарияти ҷамоати деҳоти Шинг нисбати олии Тӯраев Хайрулло ва Сеёҳат Эгамова бетараф намемонанд ва вобаста ба имконият ин оиларо аз лиҳози молиявӣ дастгирӣ хоҳанд кард. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Хаём Ҷӯраев аз таводхонаи шаҳри Панҷакен.